давша. Отвали. Баходе. Засыни. Исто. Подожди. Эhtёша. Берегись. Саросима наша. Не спеши. Вaqt tamom шид. Время вышло. Нарав. Не уходи. Шухр мекуни? Да ты шутишь. То хуб асти? Ты в порядке? Дар ҳақиқат? Неужели? Нигоҳ кун. Посмотри. Агар ки хоҳед ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба забони русӣ гуфтугӯ карданро омӯзед, ба дарсҳои онлайни мо иштирок кунед. Дарсҳои мо пурра онлайн аст ва дар Телеграм мегузарад. Барои маълумоти пурра ва иштирок кардан ба курси онлайни мо ба ҳамин рақамҳо ба Телеграми мо муроҷиат кунед ва мо ба шумо маълумоти пурра оиди курс медиҳем.